салом дӯстон, айни замон дар Калинин қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф мактаби президентӣ ва роҳ ба сӯи 112 микрорайон. Аз ин тараф бошад Диамет, масҷиди нав ва хобгоҳи донишгоҳи миллӣ. Аз калисовои поён фуремагар барқи тоҷик ва қараболо мешавад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, ҳамин хонаи сафед. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, рӯ ба рӯи дорухонаи Арча, кӯчаи хонамон, ман ҳамин дари кушодаги дӯстони азиз. Ман ҳамин мактаб мебошад. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз, ман ҳамин ҳавлӣ ҳаст. Ҳамаи ҳамин сарҳади ҳавлӣ мебошад. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз иборат аз 1 сотиқ замин, 3 дархона, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона мебошад дӯстони азиз. Ҳамаи ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100% қоидави ҳамаш 100% аст дӯстони азиз. Бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. Канализатсияи шаҳрӣ ноҳияи Синои шаҳри Душанбеда ҷойгир аст, минтақаи Калинин, кӯчаи Ҳисон. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Дар ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед, ду бино ҳаст. Ин бинои асосӣ мебошад. Дар ин бино 3 ҳуҷраи истиқоматӣ асту. Ин бинои иловагӣ дар ин бино бошад, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. Аз бинои асосӣ шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, дар даруни бино 3 ҳуҷраи истиқоматӣ аст. Чӣ хеле гуфтем, ҳамаш дарун ва дарун мебошад. Ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳамашон таъмир доранд дӯстони азиз. Ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷра. Трезори хона тарафи роҳи Мошингадро ва дорухонаи Арчаро нигоҳ мекунад. Хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Дар наздикии хона якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам албатта ки умуман мушкиле нест, даруни шаҳри Душанбе мебошад. Масҷиди навам дар наздикии ҳавлӣ ҷойгир мебошад. ин ошхона мебошад дӯстони азиз. фишори об баланд аст. Чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дар ин ҷо ҳаммом, термикс, мошини ҷумашӯи ҳамаш ҳаст. ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона дӯстони азиз. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи хона бошад 620 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расон мекунем ки канали Дом TJ дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.